ассалому алайкум дӯстони азиз, хушомадед ба канали Dom TJ. Номи ман Шаҳром. Имрӯз 12 октябри соли 2021 1000 рубл 156 сомониву 90 дирам, $100 1129 сомониву 20 дирам. Дар имрӯзанавормон 16 та хонаҳои фурӯшӣ мешаванд. Аз Душанбе, Хуҷанд, Бохтар ва ғайра нархҳо аз 50 000 сомонӣ сар мешаванд. Барои ҳамин ҳатман наборад то охира тамошо кунед, лайк монед ва дар каналмон подписатсия кунед. Дӯстони гиромӣ, агар шумо ягон хонаи фурӯшӣ доштагӣ бошед, ба рақамҳои барои реклама танҳо дар WhatsApp сурат ва маълумоти пурраи оиди хонатон рӯй кунед. Агар хона гуфтеса бошед, дар комментария нависед чӣ хали хона шумо дар кор. Бисёр бад гап намезанем, рафтем. ассалому алайкум дӯстони азиз, мухлисони канали Ҳамватан TJ. додараке шумо дар навор дидесен аз бемории лейкоз, яъне аз бемории хун ранҷ мекашад ки аз рӯзи ин додарак ба ин беморӣ гирифтор шуда, падараш модарашро таллоқ додагӣ, модараш танҳо мондаги. аз мо хоҳиш кард ки дар навора ҷо кунед, то ки бардорое ки ба хотири Аллоҳ кӯмак мерасонанд каме ҳам бошад, барои мо ёрдам мешавад. шахсоне ки метавонанд ёрдам карда, марҳамат картаи бонки Душанбе Ситиш, номерои телефонаш дар рӯи экран навистагиай, номери имош ҳам дар рӯи экран навистагиай. марҳамат ба хотири Аллоҳ, ба хотири ин додарак кадоме чанд қадар зурш мераса, ҳамон қадар ёрдам кунад. шахсоне ки зуршон намераса, фақат дар ҳамин навор лайк мона, то ки ба дигарон ҳам ин видео рафта расад. мақсад дар видео дар YouTube паҳн шавад. раҳмат калом бардорои азиз, барои диққататон якҷаҳон ташаккур. хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи Фархор, деҳаи Шуркул. агаратош ранги боғай, тамоми намуди мебарад дорад. айхонаи ҳамсоя об меояд. свет дорад. хонаи баракай 18 метр дарозӣ дорад. ду хона, як коридор, боз як ваннаи дигар дора, ремонт кардагиай. ҳозир одам зиндагӣ кардестай. хона се тарафаш маҳкамай. 8 сотиқ заминай, ҳуҷҷатош ҳамаш 100%. нархаш бошад 50 000 сомонӣ. фақат медрои зиндагӣ мекунӣ. харидори конкрет набоша, занг бизана, беҳуда занг назанен. рақамҳои ҳисобиш дар рӯи экранай. WhatsApp доран. аз номи канали Dom TJ гап занед. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Кӯлоб. духонага квартира бо масоҳати 45 метри квадратӣ дар сеюмо шонаи бинои советӣ. хона ремонти нав дорад ва ҷойгир аст дар 10 микрорайони шаҳри Кӯлоб, назди варзишгоҳи марказӣ ҷойгир аст. бо тамоми шароитҳо муҳайё мебошад. кондитсионер, термекс, стенка, шифонер, қолин, парда, вакуумни насос ҳамаш ҳаст. нархаш 190 000 сомонӣ. дӯстони гиромӣ, аз шаҳри Кӯлоб боз як хонаи дигар аст. аз ин ҳам арзонтар мебошад. навора ҳатман то охира тамошо кунед. дӯстони гиромӣ, як эълони дигар. шаҳодатнома гум шудааст. 7 ноябри соли 2021 як зан тақрибан 60 сола дар дасти 4 нафар писароне ки дар аэропорти Москва буданд, дар дасти якеашон бо номи Хошим дуто паспорт равон карданд. паспорт ба номи Давлатов Ғайбулло Абдуҷабборович ва Давлатов Ибодулло Абдуҷабборович. ҳардушон аз ноҳияи шаҳри Нав мебошанд. шиносномаҳо бениҳоят зарур мебошанд. агар дар дасти кадоме бошад, илтимос ба ҳамин номерҳое ки дар рӯи экран мебинед муроҷиат кунед. занг занед. бача аз Регар буд, бояд аз Москва ба Тоҷикистон меомад. то ҳол ба рақамҳоямон занг назадааст, мегӯд соҳиби ҳамин паспортҳо. марҳамат дӯстони гиромӣ. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе. духонага квартира бо масоҳати 40 метри квадратӣ дар 9 шонаи бинои новостройка. хона бе ремонт мебошад. коробка дар мансард қарор дорад. хона бо перегородка, штукатур, стяжкаи пол, монтаж сантехникӣ, дару трезаи главни, оби гарму хунук таъмин аст. лифт то 8-тума мебарояд. нархаш бошад 195 000 сомонӣ. боз арзон ҳам мешавад, алиш намешавад, кредитам дода намешавад. ҷойгир аст дар 9 километри шаҳри Душанбе. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Ҳисор, маҳаллаи Тошбулок ов дорад. саматёк мебошад. 15 сотиқ замин, 3 дар хона, кухни, душ, сауна дар дарунаш, 3 коридор. масоҳати умумии хона 75 метри квадратӣ мебошад. боз отдельна, яъне алоҳида ошхона, рӯзғорхона, ҳаммом ҳаст. то дари хонаи роҳи асфальт мебошад. 35 км то Душанбе, 22 км то шаҳра.
то шаҳри Ҳисора. Ҳамсояҳои хуб, магазин 50 метр, мактаб 300 метр дур аст, больницаам наздик мебошад, дарахтҳои мевадиҳанда дорад. рақамҳои соҳибаш дар рӯи экрана. Имо WhatsApp дорад, нархи хона бошад 180 000 сомонӣ, боз муомилаам дорад. аз номи канали Dom TJ гап занед. замини фурӯшӣ дар шаҳри Ваҳда, деҳаи Гурхурда 6 сотиқ замин мебошад. гирди замин маҳкамай, нархаш 55 000 сомонӣ. рақамҳои соҳибаш дар рӯи экрана. WhatsApp доранд, агар яки WhatsAppшон набурояд, плюс 7 қати нависен, 8 кор кунед, плюс 7 қати нависен, WhatsApp мебурояд. документҳои замин 100%, свет дорад, овшахтон мебиёрен, магазин, мактаб дар наздики шай. марҳамат. хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи Файзобод 7 сотиқ замин, 3 дар хона, 2 подвал дорад, баня, даружда, калидори 3 метра. нархаш 120 000 сомонӣ, бо муомилаам дорад. рақамҳои соҳибаш дар рӯи экрана. WhatsApp дорад. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, яхонага квартира бо масоҳати 40 метри квадратӣ дар сеюм ошонаи бинои новостройка. худи бино аз 3 ошона иборат аст. хона ремонт дорад ва ҷойгир аст дар Корвон, баъди Оптовӣ. бо чизу чораш фурӯхта мешавад, срочна, алишам намешавад ва дига арзон ҳам намешавад. нархаш 188 000 сомонӣ. ва дӯстони гиромӣ, рақамҳое ки дар рӯи экран мебинед, ин рақамҳои риэлтор мебошад, яъне агентства недвижимостӣ. марҳамат, метавонед занг занед, боз дигар вариантҳоям дорад, лекин пешакӣ огоҳ мекунем ки аксарияти хонаҳошон қимат мебошанд. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Хуҷанд, духонага квартира бо масоҳати 46 метри квадратӣ дар дуюм ошонаи бинои советӣ. хона ремонт дорад ва ҷойгир аст дар 34 микрорайони шаҳри Хуҷанд. конкретни харидорҳо занг занед. нархаш 247 000 сомонӣ, арзон ҳам мешавад ва алишам мешавад. метавонед ба ҳазор вариантотона пешниҳод кунед. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Хуҷанд, яхонага квартира бо масоҳати 53 метри квадратӣ. шуморо метавонед ба ҳазор ба духонага табдил тиҳен дар 4 ошонаи бинои новостройка. хона ҷойгир аст дар 31 микрорайони шаҳри Хуҷанд, бе ремонт мебошад, коробка. нархаш 255 000 сомонӣ, срочно фурӯхта мешавад. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, 3 сотиқ замин, 3 дар хона, ремонт дорад ва 2 подвал ҳам дорад. документош, об, свет ҳамаш ҳаст. ягон харидори аниқ боша, занг зана, маслиҳат мешавад, срочно фурӯхта мешавад. ҷойгир аст дар Каратагинский 3, ноҳияи Шоҳмансури, шаҳри Душанбе. нархаш ҳамагӣ 249 000 сомонӣ ва чӣ хеле ки гуфтем, арзон ҳам мешавад. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Бохтар, пештара Корхонтепа, духонага квартира бо масоҳати 65 метри квадратӣ дар 6 ошонаи бинои новостройка. хона бе ремонт мебошад, коробка ва соҳибаш мегӯяд ки беҳад нархи арзон аст, срочно мефурӯшанд. ҷойгир аст дар Зубной, доми Алигарх. нархаш 218 000 сомонӣ, арзон ҳам мешавад, алишам мешавад. хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи Кушониён, назди шаҳри Бохтар, 5 дар хона дорад ва 20 сотиқ замин. ҷойгир аст дар Меҳнатобод, маҳаллаи Навҷувонд. хонаҳо ремонт дорад, 5 сотиқ худи хона мебошад, боқимондааш яъне 15 сотиқи дига боғ мебошад. нархаш 290 000 сомонӣ, боз арзон ҳам мешавад.
хонаи фурӯшӣ дар шаҳри душанбе духонага квартира бо масоҳати 50 метри квадратӣ дар дуюмо шонаи бинои новостройка. хона бе ремонт мебошад. коробка ба ҷойгир аст дар мардон. дар дуюмо шона ошонаш бениҳоят хуб аст. доми 16 этажада. айни ҳол дом дар даҳум ошонаҳои сохтмонаш бояд сентябри соли 2022 супоранд шад наздики коммерческий институтда прокати афғоно мегӯянд повороти кооператоро. подвал паркинг мебошад, яъне парковка мешавад, детская площадка ҳамаш мешавад. нархаш 230 000 сомонӣ, арзон ҳам мешавад. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Кӯлоб, тарафи Шаталда, 7 сотиқ замин, 3 дар хона бо коридор, бо алоҳида хонаҳои барак дорад. нархаш 165 000 сомонӣ. рақамҳои соҳибаш дар рӯи экрана. аз роҳи калон магазин 200 метр дур мебошад. об свет ҳаст. марҳамат. хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи Данғара, шаҳбури кӯҳнада, 8 сотиқ замин, 3 дар хона, 1 та кухня, 1 та баня дар дарунаш. нархаш боз муомила дорад. 110 000 сомонӣ мебошад. арзон ҳам мешавад. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Роғон, духонага квартира бо масоҳати 47 метри квадратӣ дар якумо шонаи бинои советӣ. хона ремонт дорад ва нархаш бошад 240 000 сомонӣ. арзон ҳам мешавад. ва ин буд охирон хонаи фурӯшӣ дар имрӯза навормон. раҳмати калон дӯстони азиз ки моро то охира тамошо кардем. то боздид барори кор шумода. худо нигаҳбон тамоша.